салому дуруд дӯстон, футбародарон боз бо шумо. Чанда пеш мо оиди шоҳи Ла Лига дар ин мавсим гап зада будем. Ин Карим Бензема аст ки метавон гуфт дубора ҷавон шуд ва дар 34 солагӣ гӯё карьераи худро аз сари нав оғоз карда бошад. Ҳоло бошад оиди шоҳи Премер-лигаи Англия гап мезанем. Салоҳ аллакай чанд сол аст нишондодҳои хело хуб дорад ва аз футболбози хуб ба ситораи ҳақиқии футбол табдил ёфт. Биёед мефаҳмем ки футболбозони дигар оиди ӯ чӣ андешаҳо доранд. Оғоз мекунем. сар мекунем аз Мбаппе. ӯ аслан оиди бозингарони дигар кам гап мезанад, аммо дар бораи Салоҳ андешаҳои худро баён кардааст. ӯ яке аз беҳтарин бозингарони ҷаҳон аст. Тамошои бозиҳои ӯ ба ман писанд аст. ӯ дар Ливерпул голҳои бисёр мезанад ва натиҷаҳои хуб нишон медиҳад. Футболбози беҳамто, ӯ профессионали ҳақиқӣ ва намунаи ибрат барои дигарон мебошад. Шоҳи футбол Пеле ҳам оиди Салоҳ ҳамин гуна андешаҳо дорад. Салоҳ сол аз сол беҳтар мешавад. Бо чунин натиҷаҳои хуб ӯро табрик мекунам ва гуфтаниам ки ту ба ман хело писандӣ. Охирро бо ту бесаброна интизорам. умуман бразилиё нисбати Салоҳ муносибати хело гарм доранд. Мисол Роналдуи бразилиям ӯро таъриф кард. Салоҳ ба ман ниҳоят писанд аст. ӯ футболбози беҳамтое аст ки ба ман Лео Мессиро ба хотир меорад. Чанде пеш шунидам ки ӯ аз тамошои бозиҳои ман мотиватсия мегирад. Бояд иқрор шавам ки аз шунидани ин хабар хело хушҳол шудам. Шодам ки ман барои чунин бозингарон намунаи ибрат мебошам. Ногуфта намонад ки имшаб Ливерпул зидди Тоттенхем бозӣ мекунад ва барои идома додани рақобати чемпионӣ дар Премер-лигаи Англия ғалаба хело муҳим аст. ҷолиб аст, оё Салоҳ имшаб гол мезада бошад? Тамошои ин бозиро ҳамроҳ бо 1x метавонад ҷолибтар кунед. инҷо ба ҳамаи рақобатҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд, вале муҳимтар аз ҳама обуначирони навро бо промокоди TOUCHFOOT то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба Хави ҳам Салоҳ хело писанд аст ва аз рӯи овозо ӯ мехоҳад ҳамлагарро дар дастаи худ бубинад. Салоҳ футболбози беҳамто аст. ӯ техника ва сифатҳои хуби бомбардирӣ дорад. дар беҳтарин лигаи дунё ӯ инро ҳар мавсим тасдиқ мекунад. ӯ аз Роналду тезтар медавад? Шояд. бартарии Салоҳ дар он аст ки ӯ бо суръати баланд метавонад рақибонро гузарад. Салоҳ ба Роналду монанд нест, аммо бояд иқрор шавам ки ӯ ба ман бештар писанд аст. ана худи Криштиану оиди Салоҳ чунин гуфта буд: мо тамоман футболбозони гуногун ҳастем. ба одамон маъқул аст ки маро бо дигарон муқоиса кунанд, вале ман ба дигарон монанд нестам. Салоҳ аз ман фарқ дорад. ӯ бо пои чап бозӣ мекунад, ман бошам бо пои рост. ман қадбаландам, ӯ бошад хурдакак. ман бо сар бозӣ мекунам, ӯ бошад не. вале бояд иқрор шавам ки Муҳаммад солҳои охир хело хуб бозӣ мекунад. натиҷаҳои ӯ диққатҷалбкунанда мебошанд. зидди чунин бозингарон ҳунарнамоӣ кардан ба ман писанд аст. Роналду Салоҳро гӯё пас зад, аммо ҳамзамон таъриф кард. дар ҳақиқат ҳама Салоҳро дӯст медоранд, аз ин хотир хейтерони ӯ хело кам мебошанд. Гвардиола ҳам мисли Роналду ӯро таъриф кард, вале дигар бозингаронро аз ӯ беҳтар донист. пеш аз Ливерпул ҳам Салоҳ дар Рома хуб бозӣ мекард. дар ҳар бозӣ лаҳзаҳои сершумори голзанӣ созмон медод. ин мавсим ҳам ӯ дар дастаи Клоп хело хуб бозӣ мекунад. Юрген устоди трансферҳои бобарор мебошад. дар баъзе бозиҳо онҳо хело хуб лаҳзаҳои голзаниро истифода мекунанд. рақибонро барои хатогиҳо ҷазои сахт медиҳанд. чанде пеш Юрген дар интервю гуфт ки ӯ дар ҳаяташ беҳтарин дарвозабон, беҳтарин ҳимоятгар, беҳтарин нимҳимоятгар ва беҳтарин ҳамлагарро дорад. суханҳои ӯ беҳуда нестанд, зеро онҳо ҳар сол ҷоизаҳои бонуфузи инфиродӣ ба даст меоранд. аз ин хотир онҳоро табрик мегӯям, хусусан Салоҳро, ки қариб ҳар сол беҳтарин бозингари Англия интихоб мешавад. ӯ футболбози беҳамто аст, аммо мебинем кани пас аз 3-4 сол бо ӯ чӣ рух медиҳад. ҳама давраи хубу бад доранд. ӯ хело ва хело хуб аст, аммо ҳоло ҳам аз Мессиву Роналдуву Агуэро беҳтар нест. дӯстон, шумо оиди Салоҳ чӣ андешаҳо доред? ақидаҳои худро дар комментария нависед. хондани онҳо бароямон хело ҷолиб хоҳад буд. бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ман Берӯз Артиков. хайр то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.